Всем ассаламу алейкум. Ҳамватанони азиз, мо фарзандони Тоҷикистон дар давлати Русия истода аз номи ҳамаи тоҷикон ба ҳар як фарзанди Тоҷикистон бирасонем, ҳамаш бо мо вобаста ҳаст. гаштугузори беҳуда ба зиёни мост. Безарурат ба кӯча набароед. Дастурро бо собун шӯед. Шояд риояи гигиенаи шахсӣ гарави саломатии худ. иншааллоҳ ин вирусро атараф мекунем. муҳимтарин ноумед нашавед. иншааллоҳ мы победим коронавирусро. Оставайтесь дома. Мы вместе победим коронавируса. Вместе победим коронавирус. Оставайтесь дома. Оставайтесь дома. Мы вас любим. هدیه‌ای از دان بهشتی ما وطن وطن شهر کتابی سر نوشتی ما وطن